Дарои азиз, ина мо дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем, 4-ти база. Ина ҷура мегам проверка намекунад, ина ҷура гирифта бурдесан ҳар як одама. Амонсай, амонс. Меган ки салом алейкум бачаҳо ба ҳамату. Меган ки короче патент наспоре пропискара продлить накуне. Ина имрӯз чандумай? Рӯз 25 25 апрел соли 2020 соат 10:56 дта немтари автобус умадагия ина дар чорум базе мо қапида аягла одаму бедокументему мақсад пропискаош просрочни шидагиян патеношо платит кааги несан ҳама ямёра қапида бор када бурда истодан. Ина факт автобус ҳозир овардан ҳамату диде овардан бор кадан бо ина рафтан. Ина бародарои чорум бас. Ина ҳама ба ҳамату ина бо наге ки дурӯғ меган а фейсбе ҳамаашо ина ҳаст. Якам келид мегам бо миян қапа мезанам. Ина автобус Изолясияро рӯст мекунам.